Маша нигоҳ кар чишмоша. Монанда чашмашам бини чакшам лаво чакшам сахт меҳнат кардем азана изо кашидӣ акнав изо мекашӣ Ҳо напурс. Мардаке мегум ки ишава мегуда када тор шифанер монем хокна. чико кунем Тор шифанер да монем хокна. кира Гудака? гаранги чи ту нахо гудака дар болои шифанер монанд итуда картинкай дар болои шифанер мемониша Не, картинка нестай. Мегум ҳами гудак ишав дар тор шифанер хокна. ишка нагуфта дар ҳами бари хидам дар ҳами болои диван бачам хомера ту хайхора ба ма хомера майлеш иш гап надора Не. Анеми болои шифанер да хо мекуна гуфтам болои шифанер да хо мекуна. эҳе ман тира нафаҳмидам шуморо очаву бачара замин намебардора болои диван ита бо болои шифанер биромаде о барои чӣ болои шифанер Охи мардаке дин нашав ҳамиҷа хо буд ай тори диван ғалти.